ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷалсаи навбатии ҳафтавори назди раиси шаҳри Панҷакент асосан иҷрои дастури супоришҳои ҳафтаи сипарӣ шуда таҳлилу баррасӣ гардида ҳамзамон кадрҳои нав муаррифӣ шуданд. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси ҳафтавори назоратӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид ки дар он нахуст кадрҳои навтаиншуда муаррифӣ карда шуданд. собиқ муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода ба вазифаи иҷрокунандаи вазифаи сардори корхонаи воҳиди экспедитсияи иктишофии геологии Моғиён ва Усмонов Исломиддин Илҳомҷонович ба вазифаи директори корхонаи давлатии фаръии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Панҷакент таъин гардиданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода кадрҳои навтаинро муборакбод гуфта ба фаъолияти минбаъдашон комёбиҳо таманно кард. ҳамзамон дар маҷлиси ҳафтавор гузориши сардори корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Панҷакент Пӯлодзода Алишер вобаста ба вусъати корҳои ободониву тозакунӣ, шинонидани дарахту гулбуттаҳо ва истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз шунида шуд. ҳамзамон барои чароғонсозӣ, насби шиору овезаҳо, оро додани хиёбону кӯчаҳои марказии шаҳр, шинонидани дарахтҳои ҳамешасабз ва гулҳо, омодагӣ ба кишти баҳорӣ ва дигар масъалаҳои шаҳру шаҳрдорӣ дар назди роҳбарону масъулони муассисаи давлатии рекламаи берунӣ ва чароғонкунӣ, бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент, муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ва дигар мутасаддиён дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. дар хотимаи маҷлиси назоратӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба таҷлили бошукӯҳи солгарди навбатии рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, омодагӣ ба даъвати баҳорӣ ва таҷлили санаҳои фархундаи дар пеш истода ҷалб намуда, онҳоро вазифадор кард ки дар татбиқи ин вазифаҳо бо масъулияти ҷиддӣ муносибат намоянд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. мутобиқи нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд, гурӯҳи таблиғотии муштарак дар муассисаҳои таҳсилотӣ бо масъулини шӯъбаи маориф, омӯзгорон, падару модарон вобаста ба шарҳу изоҳи паёми пешвои муаззими миллат Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мулоқоту суҳбатҳо анҷом доданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузоришҳои хабарнигорони мо. дар заминаи нақшаи муштараки байниидоравӣ ва ташкилоту иттиҳодияҳои эҷодӣ ҷиҳати шарҳу изоҳи нишондодҳои паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ғояҳои ватандӯстӣ, илмомӯзӣ, пешгирии наврасону ҷавонон аз таблиғоти бегона, ифротгароӣ, ҳалли масъалаҳои марбут ба кори таълиму тарбия бо усули мактаб ба мактаб бо тасдиқи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гурӯҳи таблиғотӣ дар массаҳаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент суҳбату ҳамоишҳои маърифатӣ доир кард. гурӯҳи таблиғотӣ рӯзи аввал нахуст дар ҳайати намояндаи раёсати маорифи вилояти Суғд Бахтиёр Сарҳадов, муовини раиси шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Аббос Ҳамроҳзода, раиси бахши панҷакентии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ, мудири шӯъбаи маориф Усмонзода Мақсатулло, мушовири шӯъбаи маориф Сангину Салоҳиддин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 1 ва 71 шаҳри Панҷакент бо омӯзгорон, падару модарон, фаъолону масъулон ҳадафҳои созанда, хоса таваҷҷӯҳи ҷиддии пешвои миллат ба рушди маориф ки дар паёмашон зикр шудааст, бо далилу рақамҳои мушаххас сухан гуфта, иҷрои талаботи қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, ҳамкории самарабахши волидонро бо омӯзгорон зарур шумориданд. мавзӯи зикр аст ки дар ин мулоқоту суҳбатҳо нотиқон пеш аз ҳама аз падару модарон
даъват ба амал оварданд ки онҳо бо роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорон ҳамкориро хеле ҷиддӣ ба роҳ монанд. барои таълиму тарбияи фарзандон пеш аз ҳама аз ҳама гуна имкониятҳо истифода баранд. дар мулоқоту суҳбатҳо таъкид шуд ки аз рӯи таҳлилҳои ошкоргардида на дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ талаботи муқаррароти қонунҳои амалкунанда риоя мешаванд. як нав ба дарсҳо дер ҳозир шудани хонандагон, надоштани либосҳои ягонаи мактабӣ, китоби дарсӣ ва ҳамзамон нахондани китобҳои бадиӣ ва дигар камбудиҳо бояд дар муддати хеле кӯтоҳ ислоҳ карда шавад. роҳбарону масъулони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақамҳои 1 ва 71 шаҳри Панҷакен ба гурӯҳи таблиғотӣ итминон доданд ки онҳо ҳатман дар асоси дастури супоришҳо ва нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат корҳоро хеле ҷиддӣ ба роҳ монда барои баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ҷаҳду талошҳои хешро муттаҳидона равона месозанд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шоҳҳусайн Солиҳов. мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар муассисаҳои таълимии рақами 25-ми ба номи академик Буғбоҷон Ғафурови шаҳраки Суғдиён, рақами 8 ба номи Абуалӣ ибни Синои ҷамоати деҳоти Моғиён ва рақами 14-уми деҳаи Кабудсанги ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан идома ёфт. зимни мулоқоту суҳбатҳо бо омӯзгорону хонандагон, падару модарон, масъули раёсати маорифи вилояти Суғд Бахтиёр Сарҳадов, муовини раиси шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Аббос Ҳамроҳзода, раиси бахши панҷакентӣ иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Адиб Исмоил Зарифӣ, мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен Усмонзода Мақсатилло, мудири шӯъбаи тарғиботу ташвиқоти кумиҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Алишер Мутрибов асосан нишондодҳои паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмонро вобаста ба рушди соҳаи маориф, масъулияти волидону омӯзгорон барои таълиму тарбияи кӯдак, пешгирии таъсири афкори бегонапарастӣ, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, истифодаи ғайримақсадноки телефонҳои мобилӣ аз тарафи хонандагон, таъмини китоби дарсӣ, либоси ягонаи мактабӣ, баландбардоштани сатҳу сифати дарсҳо, одобу ахлоқи ҳамидаи наврасону ҷавонон, қироати асарҳои бадиӣ, ширкати бештар дар озмунҳои маърифатӣ, дохилшавӣ ба донишгоҳу донишкадаҳо тавассути марказҳои миллии тистӣ, иҷрои қарзи муқаддаси сарбозӣ, саҳми арзанда гузоштан дар таҳкими истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, ифтихору шукргузорӣ аз ватани маҳбуб Тоҷикистони соҳиб истиқлол муфассал тавзеҳ доданд. дар ҷарони ин мулоқоту суҳбатҳо аъзои гурӯҳи таблиғотӣ ба таваҷҷӯҳи роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ бори дигар таъкид карданд ки онҳо бояд дар самти иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ки зимни ироаи паёми имсолаашон барои баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карданд, аз тамоми имкониятҳо истифода баранд, барои хонандагон шароитҳои мусоидро фароҳам оранд, бо падару модарон ҳамеша дар тамос бошанд ва кӯшиш ба харҷ диҳанд ки бояд мактабу маориф ба як маркази бузурги ифтихори миллӣ ва тафаккури солими аҳли ҷомеа табдил ёбад. дар ҷарони ин вохӯриҳои маърифатӣ хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ҷамоати деҳоти Моғиён ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи супидонаи китоб аст Афрӯзаи Фаррухзод, сарвари ин таълимгоҳ Раҳима Ҷӯрабоева,
ساکن دیهه پل گرداب ایلهام برهانوف والدان خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 دیهه کبودسنگ جماعت دیهاتی خلیفه حسن برای تشکیل این ملاقات سودمند و راهنماساز به هیئت گروه تبلیغاتی عرض سپاس کرده همزمان راجع به بنیاد صنفخانه‌های ایلاوگی کودکستان‌ها پارک‌های تکنولوژی استحصالی با مقصد کسب و هنر آموزی خوانندگان و خاصه دختران که از محتوای پیام پیشوای ملت سرچشمه میگیرد درخواست‌های مشخص پیشنهاد کردند. از روی نقشه فعالیت گروه تبلیغاتی من بعد نیز ادامه داده می شود. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانوف. گروه تبلیغاتی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین در جریان ملاقات و صحبت‌ها در مؤسسه‌های تعلیمی با رفت آمادگی участкه‌های انتخاباتی با معرکه مهم سیاسی انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و مجلس‌های وکیلان محلی شناس کردیدند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25 به نام اکادمیک باباجان غفوروفی شهرکی سعودیان участке انتخاباتی رقم 70 فعالیت میکند. از روی اطلاع مدیر участке انتخاباتی مذکور نوریموف زبیدالله کارهای آمادگی خیلی خوب به راه مانده شده است. من رئیس участке انتخاباتی رقم 70 نوریموف زبیدالله میباشم. امروز участке انتخاباتی رقم 70 برای گذراندن انتخابات پورا آماده میباشم. علاقه روی خطا هستم. участке ما 1250 نفر است. در این участке انتخاباتی رقم 70 هم حفظه ها است هم участке انتخاباتی. آمادگی چی هست؟ آمادگی برای مؤسسه در انتخابات تایید است. با استقای علیانی میرسد کارهای تقریباتی چی؟ کارهای تقریباتی خیلی در سطح بلند گذشت. این مؤسسه ما تجربه خوبی کاری دارد. ساکن جماعت دیهاتی کاسه‌تراش ادیب شناخته اسماعیل ظریفی ضمن صحبت اطلاع داد که واقعا در این مؤسسه تعلیمی برای در سطح بلند تشکیلی سیاسی گذراندن انتخاباتی در پیش استاده همه امکانات‌ها فراهم آورده شدند. اعضای участке انتخاباتی با یک مسئولیت جدی با وظیفه‌های خویش مناسبت می‌کنند. ما در عرفه یک عید بزرگ انتخابات وکیلان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و وکیلان محلی ایستادیم. участке رقم 70 امروز با تمام نازکی‌های و طلبات انتخابات آماده است. عموما مردم جماعت دیهات کاسه‌تراش سیاست خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم و محترم ملت امام علی رحمان را همیشه جانبداری میکنند و در روحیه بلند انتخاباتی امروزشان را سپری میکنند. در واخوری ها همه خرسند هستند که ما در چنین مملکت آباد آسوده صلح‌پرور زندگی کرده استیم. همزمان در جریان این گزارش ما با رفت کارهای آمادگی در участкه‌های انتخاباتی واقع در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 به نام ابوعلی ابن سینایی جماعت دیهاتی ماغیان توجه کردیم که اینجا اعضای участке انتخاباتی برای در سطح بلند گذراندن انتخاباتی وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و وکیلان مجلس‌های محلی همه امکانات‌ها را ادامه بخشیدند و تصمیم گرفتند که این معرکه سیاسی در یک سطح بلند و با رعایت قانون‌های عمل کننده گذرانیده خواهد شد. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانوف. برنامه را ادامه می‌دهیم. با مناسبت 36مین سالگرد خروج نیروهای اتحادیه شوروی از خاک افغانستان با یادبود شهیدان وطن در شهر پنجکند چهاربینی‌های خادرمان
گذرانیده شد. متوجه باشید با گزارش دیگری برنامه. ҳамасола дар шаҳри Панҷакент ба муносибати рӯзи баровардани нерӯҳои низомии собиқ Иттиҳоди шӯравӣ аз хоки Афғонистон чорабиниҳо баргузор мегардад. Санаи 15 феврали соли ҷорӣ сарбозони байналмилал аз шаҳру деҳоти Панҷакент ва меҳмонон аз шаҳри Самарқанд дар маркази шаҳр зери садои таблу карнай ба ҳам омаданд. ҷанги афғон муддати 10 сол тӯл кашида аз саҳифаҳои ҳузнангези давраи шӯравӣ буда дар таърихи навини тоҷикон низ нақши андӯҳовару ғамангез дорад. ҷоннисориву ҷасорати сарбозони тоҷик дар ин ҷанг намунаи садоқат ба ватану миллат аст. вобаста ба ин ба муносибати 36-мин солгарди рӯзи баровардани нерӯҳои низомии собиқ Иттиҳоди шӯравӣ аз хоки Афғонистон дар назди муҷассамаи ҷанговарони байналмилалии воқеъ дар боғи ғалабаи шаҳри Панҷакент маросими гулчанбаргузорӣ сурат гирифт. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ҷанговарони байналмилал, кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ, комиссарияти ҳарбии шаҳр бо арзи эҳтиром дар пояи муҷассамаи ҷанговарони байналмилал гулчанбар гузоштанд. зимни суханронии муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода таъкид шуд ки дар муҳорибаи шадиди ин давлат 14500 нафар аскару афсари шӯравӣ қурбон шуд, зиёда аз 5000 нафар маҷрӯҳ гардида беш аз 300 нафар беному нишон гашт. аз вилояти Суғд 3100 нафар ва аз шаҳри Панҷакент 262 нафар қарзи интернатсионалистии худро иҷро кардааст. шумораи қурбониёну маҷрӯҳгаштагон зиёд буда аксари ҷанговарону иштирокдорони тоҷик дар он солҳо барои шуҷоатмандиашон бо ордену медалҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳамасола санаи 15 феврал чун рӯзи баровардани нерӯҳои низомӣ аз Афғонистон ба ҷашни касбии собиқадорони интернатсионалист мубаддал гардида хотираи шаҳидони дар ин ҷанг ҳалок гардида пост дошта мешавад. ҳамасола бо мақсади қадршиносӣ аз ҷасорату мардонагии ширкаткунандагони воқеаҳои сиёсиву низомии Афғонистон, пост доштани хотираи шаҳидон, ҳамчунин тарбияи ҷавонон дар рӯҳии ҳарбию ватанпарастӣ, рӯзи 15 феврал чун рӯзи берун омадани нерӯҳои маҳдуди Иттиҳоди шӯравӣ аз хоки ҷумҳурии Афғонистон таҷлил карда мешавад. имсол ин санаи фархонда дар арафаи таҷлили 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад ки воқеан барои тарбияи ҳисси ватандӯстӣ дар ниҳоди наслҳои имрӯза ва пайравӣ кардан ба шуҷоату мардонагии бобоёну падарони қаҳрамон ва муҳофизони ҷасури ватан аҳамияти босазо дорад. дар ин лаҳзаҳои фараҳбахши тантанавӣ ҳамаи шумоён сарбозони ҷанги Афғонистон, ҳамдиёрони арҷманд ва онҳоеро ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ содиқона вазифаи муқаддаси шаҳрвандии худро иҷро менамоянд, ба муносибати 36-солагии хуруҷи нерӯҳои маҳдуди Иттиҳоди шӯравӣ аз хоки Афғонистон ва фарорасидани 32-солагии рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз номи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шахсан аз номи раиси шаҳр муҳтарам Холиқзода Абдухолиқ Санавбар самимона табрику муборакбод гуфта, бароятон тани сиҳат, бахту саодат дар роҳи боло бурдани ифтихору маърифати ватандӯстии аҳли ҷомеа саҳм гузоштан дар амну суботи кишвар, ободии Тоҷикистони азиз, комёбиҳои азим таманно дорам.
ҳамзамон зикр гардид ки давлату ҳукумати мамлакат ба собиқадорони ҷангу меҳнат эҳтирому ғамхории хоса зоҳир намуда онҳо ҳамеша дидорбиниву қадрдонӣ карда мешаванд. боиси ифтихор аст ки насли ҷавони кишвари соҳибистиқлоли мо аз корнамоҳои гузаштагони некноми хеш ба хотири ҳифзи марзу буми ватан ва таъмини зиндагии орому осоиштаи сокинони мамлакат содиқонаву ҷавонмардона хизмат карда истодаанд. муҳим аст ки наврасону ҷавонон минбаъд низ таҷрибаи зиндагӣ ва роҳи пурифтихори тайкардаи падарон, таърих ва фарҳанги пурғановати миллатамонро бештар омӯзанд, ба қадри истиқлолу озодӣ ва сулҳу осоиштагӣ расанд, дастовардҳои истиқлоли давлатӣ ва арзишҳои миллиро ҳифз намоянд. зимни ҳамоиш ба як қатор сарбозони байналмилал аз ҷониби шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент барои хизматҳои софдилона зоҳир намудани ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ҳамкории судманд бо мақомоти корҳои дохилӣ саҳм гузоштан дар чорабиниҳои фарҳангӣ, сиёсӣ, тартиботи ҷамъиятӣ ва ба муносибати 36-мин солгарди баровардани қушунҳои Иттиҳоди Шӯравӣ аз хоки Афғонистон сипоснома ва нишони сари синагӣ тақдим гардид. дар ин арафа намояндаи шӯрои сарбозони интернатсионалистии шаҳри Самарқанд Разоқов Ботир дар чорабиниҳои гиромидошти шаҳидон ширкат варзид. Разоқов Ботир Хоҷи Юлдашевич имрӯз дар шаҳри Панҷакент бо вохӯрии адна 50 минут ҳамсамгарон омада иштирок карда будам. дар ин ҷо бисёр сафдошони худамро дидам. хурсанд шудам. хеле шаҳар ниҳоят обод шуда будааст. аввалаш бинигашта бачаҳо ҳама шоду хурсанд шуданд. манам ҷудо хурсандман. ман аз шаҳри Самарқанд республикаи Ӯзбекистон омадам. бародари тоҷику ӯзбек як хел шуданаш. мана дар ин ҷо бачаҳо ҳамашон як нас интизоре ки кучка гифтанд. аллоҳ ба шукр мегӯям ҳамин рӯзҳо расондааст. ҷамъи шаҳидшудагони ҷанги афғон худо раҳмат кунад мегӯям. ана зинда омадага умраш дароз ҳамеша фарзандор соҳиб шаҳрсозӣ ободонӣ давлат ба хизмат кардааст. ҳамашонро ташаккур мегӯям. бо як сухан бародари ӯзбеки тоҷик ин як одам фақат забон дигар аслаш ба як одамо як хел зиндагонӣ мекунем, як хел тӯй мекунем, як хел маит мебарем. фарқи дигари рӯи намоидан нишондагиам як хел ҳамон. фақат давлатмо дигар шуд. мехостам ки ин бародари мо соли оянда барои фарзанди ояндамо давом кунад. ҳамин хоҳиша дорам. барои ҷамъи республикаи тоҷикистон, мардуми республикаи тоҷикистон умри дароз, сиҳат саломатӣ ба корҳошон муваффақияти калом. барои равобити дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд намояндаи шӯрои сарбозони интернатсионалистии шаҳри Самарқанд Разоқов Ботир роҳбари шӯрои ҷанговарони байналмилал дар шаҳри Панҷакент Алибой Баротов нишони сари синагӣ тақдим намуд. Алибой Баротов аз равобити дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар соҳаи гуногун ёдовар шуда барои дастгирии ҷанговарони байналмилал ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент изҳори сипос кард. хеле ки имрӯз шумо мебинедон дар тамоми ҷумҳурии собиқ давлати шӯравӣ ҷашгирии 36 солаги баровардани қӯшунҳои шӯравӣ ахлоқи Афғонистон ҷашн истодаанд. ман ҳамчунин аз номи тамоми ҷанговарони шаҳри Панҷакент ба раиси шаҳр миннатдорӣ мекунам ки имрӯз моро қадрдонӣ карда хизматҳои мо хеле суханҳои наз гуфтанд. мо ҷанговарон ваъда метиҳем барои ҳамин хизматҳои раиси шаҳр ва шукрзода ки мо дар оянда ҳамавақт барои тарбияи ҳарбии ҷавонон барои даъват ба ҷавононро тарбия мекунем. мо ҳамавақт омода ҳастем то ҳастем дар рӯи ҳаёт дар назди ҳукумат истода кор карда тарбияи ҷавонро ба зиммаи худ мегирем. мавриди зикр аст ки дар муҳорибаи шадиди сарзамини Афғонистон 6 нафар аскару афсари панҷакентӣ қурбон шуд. зиёда аз 35 нафар маҷрӯҳ гардида баъди бозгашт фавтид. аз Панҷакент 262 нафар қарзи интернатсионалистии худро иҷро намудааст ки ҳоло 221 нафарашон дар қайди ҳаёт мебошанд.
نقش تشکیلات‌های جمعیتی و غیر دولتی در پیشرفت جامعه ما سال تا سال بالا می‌رود. فعالیت این تشکیلات‌ها در جلسه شورای سازمان‌های جمعیتی نزد مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند بررسی شد. در جلسه نوبتی شورای تشکیلات‌های جمعیتی نزد رئیس شهر پنجکند که تحت رهبری معاون رئیس شهر عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده برگزار گردید. اساساً 4 مسئله مهم مورد تحلیل و بررسی و وظیفه‌گذاری‌های نوبتی قرار گرفت. از روی مسئله یکم شورای تشکیلات‌های جمعیتی نزد رئیس شهر، مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر پنجکند شیرینشاه نوراللهیف پیرامون اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک معلومات مفصل داد و ضمن سخنرانی خویش اظهار نمود که ما باید همگان در ترغیب و تشویق و اجرای این قانون خیلی برای جامعه ضروری سهم ارزنده خویش را گذاریم. در جلسه اینچنین برنامه برقرارسازی و اینتگراسیون اویله‌هایی که از کشورهای جنگ زده به وطن برگشتند مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت. مسئولین اطلاع دادند که واقعاً از طرف رهبریت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و مقامات حفظ حقوق نسبت به آن شهروندان و اهل اویله‌هایی که از کشورهای جنگ زده به وطن برگشتند کارهای زیادی انجام داده شد و برای به جامعه سالم وارد نمودن آنها تدبیرهای مشخص عملی گردیدند. درباره فعالیت شورای حرکت جمعیتی وحدت ملی و احیای تاجیکستان در شهر پنجکند معاون رئیس شورا عباس همراساده گزارش مفصل بیان کرد. او اظهار داشت که واقعاً پس از به امضا رسیدن سازشنامه عمومی استقرار صلح و رضایت ملی در جمهوری تاجیکستان در سنه 27 ایون سال 1997 با دستور بی‌واسطه پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تشکیلات جمعیتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان تأسیس یافت که دوام این سالها این تشکیلات جمعیتی در سمت تأمین صلح و وحدت ملی و احیای تاجیکستان کارهای شایسته را انجام داد. در جلسه شورای تشکیلات‌های جمعیتی نزد رئیس شهر پنجکند حاضرین گزارش رهبری تشکیلات جمعیتی نور امید ایازاوا را شنیدند. او اظهار داشت که واقعاً از طرف تشکیلات جمعیتی نور امید مطابق لایحه‌های تصدیق شده ما برای دستگیری خانواده‌های نیازمند، مادران، کودکان معیوب تدبیرهای زیادی را مورد عمل قرار دادیم. همزمان برای کودکان امکانیت محدود داشته مرکز توانبخشی فعال است و امروز ما می توانیم چنین کودکان آسیب‌پذیر را برای توانبخشی قبول نماییم و در آینده نیز از طرف تشکیلات جمعیتی نور امید در این سمت کارهای زیادی به نقشه گرفته شدند. معاون رئیس شهر پنجکند مراد شکرزاده در جریان جلسه شورای تشکیلات‌های جمعیتی نزد رئیس شهر پنجکند تاکید کرد که واقعاً امروز فعالیت این شورا باید خیلی هدفمند گردانیده شود. ما برای بهتر نمودن فعالیت تشکیلات‌های جمعیتی و غیر دولتی از همه گونه امکانیت‌ها استفاده نماییم. از مدیران شعبه‌های دفتر مقامات اجراییه و دستگاه رئیس شهر دعوت شد که با تشکیلات‌های جمعیتی همکاری را خیلی خوب براه مانند. در جلسه شورای تشکیلات‌های جمعیتی نقشه کاری برای سال 2025 تصدیق گردید. به 3 نفر فعالان از طرف تشکیلات جمعیتی نور امید
дар як фазои тантанавӣ сипосномаҳо супорида шуд. ҳамин тавр дар ин ҷаласа бори дигар таъкид шуд ки бояд ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва ғайридавлатӣ дар канори мақомоти давлатӣ ва дигар мақомот қарор гирифта барои пешрафти тоҷикистон, даъвати мардум ба корҳои ободониву созандагӣ, иҷрои тадбирҳое ки ба манфиати ҷомеа аст, ҳаматарафа мусоидат намоянд. гузориши Аббос Ҳамрозода ва Шаҳбоз Қурбонов. барномаро идома медиҳем. ҳар сол санаи 14 феврал ҳамчун рӯзи ҳадияи китоб таҷлил мегардад. бо иқдоми раёсати маорифи вилояти Суғд ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент китобҳои бадеӣ тақдим гардид. ҳамасола 14 феврал дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб таҷлил карда мешавад. шурӯъ аз соли 2012 дар зиёда аз 100 давлати ҷаҳон ин рӯз таҷлил мегардад. дар Тоҷикистон низ дар ин рӯз барномаҳои гуногуни маърифатӣ доир мешавад. дар оммавигардонии рӯзи тақдими китоб кормандони китобхонаҳо, нашриётҳо ва муассисаҳои илмии Тоҷикистон фаъол мебошанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент низ бо ташаббуси шӯъбаи маорифи шаҳр бо иштироки Бахтиёр Сарҳадов, директори маркази методии раёсати маорифи вилояти Суғд, раиси бахши шаҳрии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Исмоил Зарифӣ, омӯзгорону хонандагон маҳфил доир гардид. дар он Бахтиёр Сарҳадов ва Исмоил Зарифӣ суханронӣ намуда муҳассилинро ба муносибати ин сана шодбош гуфтанд. хонандагони зинаи аввали таълим дар бораи китоб шеърҳо қироат намуданд ва ба онҳо китобҳои зебои кӯдакона тақдим гардид. хоҳӣ ки доно шавӣ, шахси тавоно шавӣ, борзи ман баҳраёб, ҳикмати ман беҳисоб, гиру зи дастат намон, гаштаю баргашта хон, лек фақат зинҳор, тоза нигоҳам бидор, хат нанависту ба ман, аз варақам ҳам накан, ман ба ту ҳастам рафиқ, бош ба фикрам шарик. ҳадияи китоб яке аз ташаббусҳои неки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. бояд тазаккур дод ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ҳамешагӣ ба рушду нумӯи соҳаи китобдорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. ҳамин аст ки бо амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ марҳила ба марҳила аз номи президенти кишвар ба ҳар як оила китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров тақдим гардид. бояд гуфт ки рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб тақозои замон буда ба ҳукми анъана даромадани он дар ҷомеаи ҷаҳонӣ паёмади нек дорад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солиҳов. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. Тоҷикистон ба пеш, ҳамеша ба пеш. ҳамдиёрони гиромӣ, бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент ба муносибати рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Панҷакент мусобиқаи дастаҳои волейбол ташкил ва баргузор менамояд. дастаҳои довталаб барои иштирок дар мусобиқа бояд аз санаи 15 то 19 феврали соли равон дархостҳои худро ба муассисаи давлатии мактаби варзишӣ воқеъ дар варзишгоҳи марказӣ пешниҳод намоянд. мусобиқа санаҳои 21 ва 22 феврали соли ҷорӣ соати 11 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳр доир мегардад. ба дастаҳои ғолиб барои мақоми якум 12 000 сомонӣ, мақоми дуюм 7 000 сомонӣ ва барои мақоми сеюм 5 000 сомонӣ муқаррар шуда, ҳамзамон дастаҳои фаъол волейболбозони беҳтарин бо сипосномаю тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. маросими ҷоизасупорӣ ва тӯҳфаҳо санаи 23 феврали соли 2025 доир мегардад. телефонҳо барои маълумоти бештар 92 706 00 07 ва 92 636 48 00. рақамҳои телефонро такрор мекунам: 92 706 00 07 ва 92 636 48 00.
тамошобинони азизу арҷманд дар ҳамҷо барномаи иттилоъотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, пансияту хонобод бошед.